дар доираи нақшачорабиниҳо ва муаррифии ҳунарҳои мардумӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар намоишозмуни садранги чакан баргузор гардид, ки дар он ҳунармандон ва ҷавондухтарон ширкат варзиданд. Зикр шуд, ки бо мақсади ташвиқу тарғиби анъанаҳои неки ниёгон, муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик, ҳамасола дар мамлакат ҷашнвораҳои бошукӯҳии байналмилалӣ, фестивалу озмунҳои ҷумҳуриявӣ, конферансу симпозиумҳо ва дигар тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. баргузории даври шаҳрии озмуни садранги чакан низ яке аз тадбирҳои асили гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ буда, ҳадафи он баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мебошад. мавриди зикр аст, ки фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан дар эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ташвиқу тарғиби сару либоси ниёгонамон нақши арзишманд гузошта, ин иқдоми фарҳангӣ барои ҳунармандон имкони муаррифии маҳсули дастии хеш ва рушди эҷодиёти миллиро фароҳам меорад. дар қисмати аввали чорабинии имрӯза аз ҷониби наврасону ҷавонон намоиши либосҳои шинаму зебои чакан намоиш дода шуд. ин боис мегардад, ки имрӯз наврасону ҷавонон ба ҳунарҳои қадимаи мардуми кӯҳанбунёд рӯ оварда, ин либоси миллиро ба бар менамоянд. либоси чакан яке аз либосҳои қадимаи миллат ба ҳисоб меравад. асосан бибиёи мо ин либосро бо нақшу нигори миллӣ тасвир кардааст. ҳангоми омадани фасли баҳор гулҳои рангоранг мешукуфад. бибиёи мо дар болои як мато нақшу нигори ҳамун гулҳоро тасвир мекунад. асосан барои омода намудани чакан тақрибан 1.5 ва 2 моҳ вақти худро талаф медиҳад ва ин чакан аз рангҳои сурх, сафед, сабз, зард ва дигар рангҳои зебо иборат мебошад. мо гулдухтарон пайваста кӯшиш мекунем, ки дар фасли баҳор либосҳои чакани рангорангро ба бар кунем. дар чорабинии имрӯза таъкид гардид, ки тибқи ҷадвали баргузории фестивал, намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ шудааст, ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилояти Хатлон фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан бо доираи васеъи бонувони ҳунарманд, ҷавондухтарон ва умуман сокинон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. мақсад аз баргузории фестивал озмуни садранги чакан баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллию мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар шаҳри Бохтар бо иштироки занону духтарон фестивали садранги чакан бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. бо мақсади муаррифии санъату ҳунарҳои волои халқи тоҷик, либоси миллӣ, тарбияи зебопарастӣ, суръати сифати тоза бахшидани бо истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзандӯзиву гулдӯзӣ ба ҳисоб меравад. дар намоишозмуни шаҳрии садранги чакан ҷавондухтарони зиёд бо намоиш додани сару либоси милливу замонавӣ, ки бо тарҳи муосир аз ҷониби бонувони чирадасти шаҳр омода гардидааст, ширкат варзида бори дигар собит намуданд, ки чакан воқеан ҳам хоси миллати тоҷик буда, зебогию рангорангии ин ҳунари қадимаи миллати мо таваҷҷӯҳи ҷаҳонiyonро ба худ ҷалб намудааст.